ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки паплин мода нишон диҳед, паплинои распродажа. ҳозир ма шумода медонед, анамин хеле 140 сомонора нишон метиҳам. Иҷада ҳам лён, ҳам паплин якҷояяй. Агар дар хотир дошта бошед, ино паплинои 180 то 200 сомона буданд. ҳозир азбаски ки сезон нестай, 180 сомонӣ метиҳанд распродажа кардагиян. беҳад сифаташон хубай. ино бо вай шава камтар гарм мешава, бо қиматтарак мешава. аз анам ҳисоб касе ки мисол вай мехоҳад бизнеси паплин кушодан мехоҳад, мисол барои савдо мехоҳад харидорӣ кардан, шумо метавонед ки ҳозир дархост кунед. мо доставка дорем, ҳам ба Русия дорем доставка, ҳам дар дохили Тоҷикистон, ҳамаи ноҳияҳош. марҳамат, дер накарда касоне ки ё тӯй доред, мехоҳед харидорӣ кардан, ҳамаи ҳамино сангошон оригиналан, ина нусхаҳошона бинед, сангошон ҳамаш хамилёнанд, санги простой нестанд. 140 сомон 3 метр шай. касе бо бисёр мегира, опт мегира, ё арзон мешаванд. хулас ина ҳозир ман якта ба якта шумода нишон метиҳам. касоне ки паплин гирифтан мехоҳанд. марҳамат, ана иглшам хушрӯвай, ҳамаш гулошон хушрӯвай, ҳамаш гулои хадавояй. марҳамат, дер накунед, нигоҳ кунед, иглша бинед бо чихе фасон. инҷа ҳозир як чанд намудша ма шумода мехоҳам нишон тиҳам. инаш бо лёнеу паплинан. бибинед, сангошон хамилёнай. хамилёни шишагай ҳечи намешавад дӯстони азиз. ана марҳамат, инаи бо дигар хел санг задагиай. ҳамин хамилёнай нусхаи сангаш дига хелай. материал худаш ваяй лёнай. паплини лён. и паплино беҳтаринан. ина марҳамат, инаи бо дигар хелаш 140 сомон. ина дӯстони азиз, и бо дига гилшай, янам хеле нусхааш диде. ина марҳамат, ана инаш бо ҳамашон хамилёнай, ҳамашон. ина нусхаошона бинед. паплиноям гулошон беҳтаринай. марҳамат, бинед. ина дидед, лёни хушрӯ. инай бо гилмайда. касе ки мисол гилмайда мехоҳад, ина бо гилмайдаш ҳастай. сангаш сваровскияй. ҳамаи ҳамино 140 сомониам дӯстони азиз. ина тамошобинони азиз, инаи гилшам хушрӯвай, рангшам, худи гилшам ва худи материалам. бинед, аз наздик лёна тамошо кунед, чӣ қадar хушрӯ мебиёяд. паплини лёнай, санги хамилён. ана и рангам хушрӯвай, ям лёнай. и рангое буданд ки дӯстони азиз тез тамом мешид, ёфтанаш қиин буд. ҳозир ки чӣ хеле гуфтам, сезон ки рафтай, ҳамин намудо бори охирда ки омад, ҳамино ҳастай. барои ҳавай арзонай. бори дигар такрор мекунам дӯстони азиз, арзонай. дер накунед, нависед. мо фақат интернет-кати кор мекунем. заказ кунед, мо мебарем. ҷое ки гап занед, мебарем. баъд шумо метавонед ки бобинед. хулас дӯстони азиз, имрӯза видео ба поён мерасад. хайр, то видеоҳои оянда.